бобои Ҳотам Солиев таи чанд сол аст ки ба боғу токпарварӣ машғул мебошад. ӯ дар хоҷагии деҳқониаш ҳамроҳи оила кор мекунад ва дар мавсими ҷамъоварӣ ҳосил бошад боз 10-15 нафар ҳамдиҳагонро барои қувваи кории иловагӣ ба кор ҷалб мекунад. мегӯяд ки ҳосили фаровони ангуру себ соли чандум аст ки ба ғайр аз бозорҳои Ҳисору Душанбе ва дигар минтақаҳои Тоҷикистон боз ба Федератсияи Русия ва дигар давлатҳо содирот мешавад. ҳамчунин ҳар сол дар анбурҳои хонааш то 20-30 тонна меваи тару тоза захира намуда дар фасли зимистону баҳор ба бозорҳои минтақа ва дигар шаҳрҳои кишвар ба фурӯш мебарорад. аввал ҳамин ки мо абрезка мекунем, аввал омадам баъд дори зимистона мезанем, ҳашарот барои ҳашарота дори зимистона, бо дори суперфаза кавуду сурх мезанем, баъд диги мева ки баст бо ҷуфт мегӯям байноша перме мезанем, баъд дории ки барои кир назадан ҳашароти пашка назадан ҳамина ҳаракат мегӯем, 5-6 бор об метем. раҳмат ба ҳамин ки замин ини аз они деҳқон кор кунад ҳеҷ вақт бенасиб намешавад, хизмат каранда кор ҳам вақт. шукри тинҷӣ оводӣ бинед ки ҳамин ҳозир пешар мерафтем метарсидем, ҳозир шаврӯз намегиред ме Душанбе, оводия нигоҳ кунед. мо ҳам дар Душанбе калонҷи ҳозир оводӣ мед ки раҳо ялтарас мегӯяд, ҳозир мошина меду хону дара меду. раҳмат ба ҳамин президент ки ҳамин хеле хизмат кард ба ҳамин мардум. деҳқонон инҷо қайд менамоянд ки даромади софи гирифтаашон ба пештавии зиндагӣ ва барои фарзандон сарф мегардад. кори деҳқониашон онҳоро қонеъ гардондасту ва бозният доранд оянда масоҳати боғро зиёд намоянд, чунки соҳаи кишоварзӣ дар қатори дигар соҳаҳои афзалатноки шаҳри Ҳисор дар пешбурди иқтисодиёт нақши арзанда гузоштааст. дар ҳудуди ҷамоати хонақоҳи кӯҳӣ 1187 хоҷагиҳои деҳқонӣ хурду калон фаъолият мекунанд ки шуғли асосии мардум дар инҷо боғу токпарварӣ мебошад. дар ҳудуди ҷамоати мо 196 гектар боғҳои ҳосилдиҳандаи меваҳои гуногун мавҷуд аст. ғайр аз ин 920 гектар боғҳои токзорҳо вуҷуд дорад. имсол ҳосилнокӣ нисбати солҳои пешин хеле хуб аст ва ба ҳамагон маълум аст ки мардум имрӯз аз паси ҷамъоварии ҳосил мебошанд. умуман деҳқонони ҷамоати мо саҳм гирифтанд ки барои амалӣ намудани барномаи озуқавории мамлакат саҳми худро гузоранд ва барои фаровон кардани мева дар бозори дохила ва содирот кардан ба хориҷи кишвар кӯшиш ба харҷ медиҳанд. дар ҳамаи хоҷагиҳои деҳқонии шаҳри Ҳисор дар парвариши ангур ва себ комёбиҳо назаррасанд. якчанд хоҷагиҳои шаҳр ба парвариши нави ангур ва себ шурӯъ карда аллакай соли аввал ҳосили дилхоҳ ба даст оварданд.